бори аввал дар шаҳри Душанбе мусобиқаи самбо таҳти унвони Лигаи хонандагон баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур бо иштироки 16 муассисаи таълимӣ дар маҷмӯъ 200 толибилмро аз тамоми муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе ба ҳам овард. ба ивази маҷмӯаи варзишӣ саҳни ҳавлии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 пойтахт макони баргузории мусобиқа интихоб шуда буд. фазои кушод боду ҳавои босафо ба ҷараёни рақобатҳо бо зебоии дигар зам кард. ба наздикӣ дар ҳамин муассисаи таълимӣ нахустин бахши мактаби самбо дар Душанбе расман ифтитоҳ ёфт. аввалин мусобиқа низ ба як ҷашни ҳақиқии варзишӣ барои сокинони маҳаллаи Лучоб мубаддал гашт. ما خرسندیم که همه فرزندوی ما اومده به همین مکتب به همین زال مشق کردن میندوگی خود رو میرسونیم. яке аз иштирокчиёни мусобиқа Аҳмадҷон Зайдуллоев варзишгари умедбахш ба ҳисоб меравад. ӯ қаблан дар муҳорибаҳои омехта ва панкратион пирӯзӣ ба даст оварда буд. дар самбо бошад бори аввал баромад мекунад ва нахустин баромад дар риштаи самбо низ бо муваффақона анҷом ёфт. Аҳмадҷон Зайдуллоев бар ҳамаи рақибонаш зафар ёфт. ӯ барои иштирок дар мусобиқаи самбо 3 моҳ омодагии ҷиддӣ дида буд. من خیلی بسیار مهنت کردم برای این مسابقه که جای اول رو گیرم. در کنج من بردارم بود که به من خیلی یاری بسیار داد. هم در تیاری مسابقه هم در درون مسابقه. мусобиқа дар ду бахш самбои ҷангӣ ва самбои варзишӣ баргузор шуд. маҳз навъи варзишӣ таваҷҷӯҳи бештари хонандагонро ба худ ҷалб кард. федератсияи самбои тоҷикистон иқдом гирифтааст ки дар пеш ҳамин хел мусобиқаҳоро баргузор кунад, чунки яъне тарбияи насли наврас варзишгарони наврас то ба варзиш машғул бошанд ва парчамбардори давлат бошанд. медалҳо ҳам дар сабқати инфиродӣ дар 12 вазн ва ҳам дар ҳисоби даставӣ тақсим карда шуданд. тибқи натиҷаҳои мусобиқа дастаи мунтахаби муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 беҳтарин дониста шуд. дастпарварони ин мактаб аз рӯи маҷмӯи медалҳо мақоми аввалро ишғол кард. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 бошад мақоми дуюмро аз они худ намуд. ба сегонаи беҳтаринҳо дастпарварони мактаби самбои рақами 64 шомил шуданд.